салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи ма. бародаро, нашуд омадани мисоли Европа ё Америка чӣ гуфтанӣ бародаро? Ман насиб карда боша ина грин карта касе спорда буд, нагзаштак ин мавзӯъ дар бораи грин карта меравад. Ба шумо чӣ гуфтанем? Ман насиб карда боша ай моҳи октябр ки пур кардани грин карта мешавад. Вақте моҳи октябр пур мекунӣ, моҳи майда метавонӣ проверка кунӣ. Чӣ гуфтанем бародаро? Ма барои ҳамин подписчико як таи 100 одама номерои ватсап ма мемонам, ки мисол мара мақсад метавонед ки суратонро рӯй кунен ва паспортонам метавонед ки бародаро ма мегӯм барои шумо чӣ хубӣ кунам 100 одама грин карта бепул пур кунам. Фақат шумо чикор кунед? Дастгирӣ лайк ки хубиёи ма ай пешай, ма ҳамира мегӯм баҳри шумо барои шумо пешкаш кунам. Фақат чикор мекунед ки то што суратотон хуб роя. Сурат хела важне рола бозӣ мекунад. Чикор кунед бародаро? Мисол шумо ки ҷое мерен? Ман худам мисол Ашанда сурат гирифтам, а дальше худмон пур кардам. Ки нигоҳ кунед, вақте сурат мегирен, фарқ надорад дар ки ҷое. Бисёрш махсус программа дорад. 15 сомонда сурат мегирам. Ман 15 сомон нагирифтам. Нигоҳ кунед, сурата гирифтен, ҳамон одама, ҳамон суратгира ки ака ҳами апкай мисол занакай апай вобшем биге ҳами сурати мара проверка кунад. Яъне махсус программа дорад, сурата проверка мекунад, ҳамаш галочка мешавад. Вақте ки ҳамаш ки галочка шид нишонат меҳ, ҳамон сурата файл хати мада мепардоӣ ки хира нашавад. Ҳамон через ватсап файл хати мепардоӣ, ҳамон сурат мада мебиёд, ба паспорта рӯй мекунӣ, бародар меги ҳамия пур кун. Ман пур мекунам, кодчатада рӯй мекунам, баъд моҳи майда проверка мекунӣ. Яке лотареяде мебарам, мегзари и як чия лотареяда як тақдири баландӣ кард, мебурӯӣ. И мисол одаме ҳасте ки мегзара. Ма намеи ки чӣ кардам, 5 одама пур кардам. Айни худма Парвиз Америкае ку ҳамун худаш пур кард. Мисол нагзаштам. Бо ҳаста, бо далши худам пур кардам, хайр в конца есть результат. В общем, бародаро, ма 100 одама мегӯм пур кунам грин карта и ёрдами ма бепул ройгон барои пешравии канал ва ёрдам барои мову шумо. Хуб бародаро, ҳамин мавзӯъра гуфтаниам. Бо далши видеомон дар бораи чӣ меравад? Дар бораи мақсад мавзӯъ дар бораи ҳамин Европа чӣ хубӣ дорад ва омадан дар кор, чикор кардан дар кор. Иҷа ранги чиз нест, ранги дигар давлатон нест. Ино шаҳршон тоза, культурни, фикрҳошон хуб. То што ба либосҳои ҷазир мерем, мебурӯем, хидмат мекунем, нигоҳ мекунад, эҳсоса не. Ино аҳамият наметаҳад. Рафторои хуб дошта бошед беҳтарин. Нашуд мошин агар бигем, хайноша буд ояндада бо видеои дигада мегӯм, комментария бисёр шавад, ирам мегӯм том. Мошина фақат чикор кардан дар кор, ҳамун суръат дорад, через навигатор чанд рафтан дар кор, ҳамаша чиз. Ино дамбадам рахда мисол гаӣ нест. Ям камерашон ҳамара рола бозӣ мекунад. Ремента ҳатман задан дар кор. Хайр ҳамин мавзӯъ дар бораш бо нақлтон мекунам, ҳамихе видео мекунам, бисёр видео мекунем, мефаҳмонем культура, нархошон чӣ хелай, кадомаш хубай, кадомаш чӣ хелай, чӣ навигарият дорад, чӣ чизи хуб дорад, чӣ таърихӣ дорад. В общем, ҳамёра ҳамаша уста мебурӯем, сёмка мекунем. Дар бораи соати кориш ҳама тарафа мефаҳмонам. В общем, бародаро, фақат ай шумо дастгирии шумо пешравии мо, иншоалло ҳамаша майда мефаҳмонам. хоб бародаро, 5 ҳунар канали мо дар ютуб. Зиндаву сарбаланд бошед. Фақат дастгирӣ лайк.